сюжет гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. Тамошобинони дуимии телевизиони Баҳористон, салом, дар студия Алиҷон Талбаков. тарбиятгирандагони муассисаҳои то мактабӣ дар мусобиқа оид ба гимнастикаи варзишӣ ширкат варзиданд. Ин мусобиқа дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. асосан дар ин сабқати варзишӣ кӯдакони то 6 сола иштирок доштанд. гузориш мавзӯъро пурра мекунад. дар толори варзишии фирӯзи шаҳри Хуҷанд мусобиқа оид ба гимнастикаи варзишӣ байни кӯдакони аз 4 то 6 сола баргузор шуд. чорабинии мазкур бо ташаббуси Федератсияи гимнастикаи варзишии махсуси Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби кӯдакон ба ин намуди варзиш ва дар рӯҳияи солимӣ тарбия намудани онҳо роҳандозӣ карда шуд. кӯдакон ояндаи миллат аст. ин мусобиқа бениҳоят шавқовар гашт, барои он ки кӯдакон хеле нисбати намуди гимнастикаи варзишӣ шавқу равғати бисёр доранд. гимнастикаи варзишӣ хеле оҳиста оҳиста рушд ва нумӯ ёфта истодааст ва мо боварӣ дорем ки дар оянда ин намуди варзиши гимнастикаи варзишӣ пешрафт мешавад ва мо боварӣ дорем ки кӯдакони имрӯза чемпионҳои ҷаҳон мешаванд. дар ин чорабинии варзишӣ тарбиятгирандагони кӯдакистонҳои Дилоро ва Уқубча иштирок намуданд. мусобиқа аз рӯи намудҳои бардоштани вазн бо дастҳо, ҷаҳиш бо як пой, бо паҳлӯ ғелидан, нишаста роҳгардӣ ва дигар намудҳои варзиши ба синну соли иштирокчиён мувофиқ ҷараён гирифта, иштирокчиёни ҳарду даста дар ин намудҳо малакаи маҳорати худро нишон доданд. мураббиён ва кӯдакон аз ин иқдом бисёр болидаруҳ гардиданд, зеро баргузории чунин чорабиниҳо шавқу ҳаваси кӯдаконро ба варзиш зиёд менамояд. масъулини Федератсияи гимнастикаи варзишӣ азм доранд кӯдакони ҳамаи кӯдакистонҳо ва дигар кӯдакону наврасонро ба ин намуд ҷалб намоянд, зеро ин намуди варзиш барои солимии онҳо фоидаи зиёд дорад. ман боварӣ комил додам ки ин кӯдакон оянда дар сатҳҳои байналмилалии ҷаҳонӣ баромада ба ин намуди варзиш шавқу ҳавас пайдо карда, яъне ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардоранд ва чӣ хеле ки дида истодаем дилбастагони ин намуди соҳа низ рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст. ин намуди соҳа ҳам ба духтарон ҳам ба писаракон хеле фоидаи калон дорад. ба хотири ҳавасмандсозӣ ва болидаруҳ намудани кӯдакон ба ҳамаи иштирокчиёни ин чорабинии варзишӣ медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар толори мактаби ҷумҳуравии маҳорати олӣ оид ба намудҳои гӯштини шаҳри Душанбе, мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба гӯштини дзюдо миёни ҷавонон барои ҷоизаи устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Расул Боқиев баргузор шуд. дар мусобиқаи мазкур паҳлавонони ҷавон аз ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ширкат карда, тибқи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии дзюдо дар 7 вазн миёни мардҳо сабқат намуданд. дар натиҷа бештари медалҳоро варзишгарони шаҳри Душанбе сазовор шуд. варзишгарони пойтахт дар 6 вазн ғолиб шуданд. як медали дигари тиллоро бародарзодаи Расул Боқиев Али Боқиев дар ҳайати дастаи хатлон-1 ба даст овард. дар мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб аз 14 намуди варзиш кӯдакону наврасон ва ҷавонон машқварзӣ мекунанд. асосан намуди футбол миёни дигар варзишҳо рушдёфта маҳсуб меёбаду ба худ дилбохтагони зиёд дорад. дастпарварони футбол то имрӯз дар сабқатҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро мегиранд. варзишу солимӣ пайваста зери назари ҷомеаи варзишпарварамон қарор дорад. дар ин замина бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Кӯлоб кӯшиш мекунад ки пайваста дар соҳа навгониҳо ба чашм расад. дар 5 солаи охир бунёди майдончаҳои солимгардониву варзишӣ дар қаламравии кишвар ба ҳукми анъана даромад ки ин иқдом то ба шаҳри Кӯлоб низ расид. ҳамакнун дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии кӯдакону наврасони шаҳр кӯшиш мекунанд ки ин майдончаҳои солимгардониву варзишӣ пурсамар истифода бурда шаванд. асосан дар назди муассисаи давлатии мактаби варзишии кӯдакону наврасони шаҳр 14 намуди варзиш бар роҳ монда шудааст ки 4560 нафар кӯдаку наврас ба тамрин фаро гирифта шудааст. дар муассисаи варзишии мазкур 6 дастаи футболбозон амал мекунад. наврасони синну соли 12 сола, 16 сола, 18 сола, духтарони 17 сола ва бонувони аз 18 сола боло. тавре ки иттилоъ дода шуд, варзишгарони намуди футбол аллакай иштирокчӣ ва ғолибони марҳилаҳои ноҳиявию шаҳрӣ, минтақавӣ ва ҷумҳуриявианд. тамринҳои футболбозон ҳамарӯза дар майдонҳои футбол сурат мегирад. мураббиён кӯшиш мекунанд ҳар гурӯҳро вобаста ба синну сол омӯзиш диҳанд. боиси таъкид аст ки дар шаҳри Кӯлоб 175 майдону толори варзишӣ ва як варзишгоҳи марказӣ амал мекунад ки ҳар яки он ба худ дилбохтагони варзиш дорад.
конфедератсияи бокси осиё SBC санаи ниҳоӣ ва шаҳрҳои мизбони чемпионати осиё оид ба бокс миёни мардон ва занон инчунин чемпионати осиё оид ба бокс байни мактаббачагонро эълон кард. Чемпионати осиё миёни калонсолон аз 30 октябр то 13 ноябри соли 2022 дар шаҳри Аммони Урдун баргузор хоҳад шуд. моҳи марти имсол пойтахти Урдун мизбони чемпионати осиё байни ҷавонон ва наврасон буд ки дар он варзишгарони мо сазовори 8 медал, 2 нуқра, 6 биринҷӣ шуда буданд. мусобиқаи қаблии соли гузашта дар Дубай, Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор шуда буд. ин чорабинӣ ба олимпичиён дар омодагӣ ба бозиҳои олимпии Токио кӯмак кард. чемпионати осиё миёни мактаббачагон писарон ва духтарон бошад аз 27 ноябр то 4 декабр дар Сулаймонияи Ироқ ба нақша гирифта шуд. дар муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзишии вилояти Хатилон айни замон 374 нафар варзишгари бомаҳорат аз рӯи 13 намуди варзиш машқу тамрин менамоянд. дар муассисаи мазкур барои омӯзонидану тайёр намудани дастпарварони бомаҳорат 29 нафар мураббиёни соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд ва ҳамарӯза маҳфилҳои амалкунандаи варзишӣ дар сатҳи хуб фаъолият карда истодаанд. дар муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзишии вилояти Хатлон дар қатори дигар намудҳои варзиш риштаи варзиши сабук низ алоқамандону дӯстдорони зиёде дорад. ҳамин аст ки дастпарварони ин ришта дар ҳама мусобиқаҳо фаъолона ширкат варзида ба гирифтани ҷойҳои намоёну арзанда мушарраф мегарданд. тибқи иттилоъ дастпарварони ин намуд дар давоми 6 моҳи аввали соли ҷорӣ дар як қатор мусобиқаҳои сатҳии баланд ширкат намуда дар маҷмӯъ 65 медал ба даст оварданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. намуде ки варзиши сабука сар кардем кор фаъолията дар ҳамин намуд ҷавонон шавқу ҳавас надоштанд, мусобиқаҳода иштирок намекарданд. вақте ки мусобиқаҳое ки вилоятии ҷумҳуриявӣ инҳо баромад карданд, иштирок карданд, ҷо гирифтанд, онҳо ҳавасманд шидану сафи варзишгарон бисёр шиданд. мусобиқае ки байналмилалӣ моҳи июне ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон дар он ҷо 4 давлат иштирок доштанд: Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон. дар он ҷо баромад карда ҷои сеюмро ишғол намуданд. бояд гуфт ки дар ин майдон варзишгарон ба ду гурӯҳ ҷудо шуда ҷаҳидан ба дарозӣ, ҷаҳидан ба баландӣ, ҳаво додани найза, ҳаво додани диск, тела додани ядро ва давидан ба масофаҳои гуногунро аз худ мекунанд. вақте ки агар мо калоное ки ҷавонон қатъи кор фаъолият кунем, захираи ҳаме ки барои гурӯҳ гирифтан дар мо мактаби маҳорати олӣ варзишгари қобилиятнока мо ёфта наметонем. ба ҳамин хотир мо наврасоне ки меояд ки онҳоро ба ҳамин гурӯҳ қабул мекунем, онҳо машқ тамрин мекунанд, завқ ҳаваси бисёр шаваду оянда парчамбардори давлати миллат бошанд. чӣ хеле ки мебинем дар ҳамин ҷа бачаҳо машқ тамрин кардастанд. дар байни инҳо мо бачаҳое ки қобилиятнока ҷудо мекунем, дар шаҳри Бухтар машқҳои дасти ҷамъона ташкил мекунем. инҳо рафта дар ҳамон ҷа машқ тамрин мекунанд. баъд мусобиқаи байналмилалии ҷумҳуриявӣ сафарбар мекунем. маврид ба зикр аст ки дастаи варзиши сабуки муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзишии вилояти Хатлон баҳри боз ҳам ба натиҷаҳои баланди варзишӣ ноил гаштан ҳамарӯза омодагиҳоро дар варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60-уми деҳаи сарзамини ҷамоати шаҳраки Гулистони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба роҳ мемонанд. варзишгарони Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ миёни 41 кишвари ҷаҳон бо ба даст овардани 7 медали тилло, 5 нуқра ва 9 биринҷӣ мақоми сеюмро ишғол карданд. маврид ба зикр аст ки мусобиқаи мазкур дар шаҳри Абу-Даби, Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор шуда, варзишгарони мо дар он маҳорати хуби варзиширо нишон доданд. дар ин чемпионати сатҳи ҷаҳонӣ аз рӯи ҳисоби медалҳо Украина бо 32 медал, 8 тилло, 14 нуқра, 10 биринҷӣ ҷои якум, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо 27 медал, 8 тилло, 6 нуқра, 13 биринҷӣ ҷои дуюм ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо 21 медал, 7 тилло, 5 нуқра, 9 биринҷӣ мақоми сеюмро ишғол намуданд. полори варзишии Далерон пайваста бар рӯи варзишгарони наврасу хурдсол ва ҷавонон боз аст. асосан машқварзон дар ин макон нозикиҳои ҷудоро аз худ мекунанд. дар ҳоли ҳозир дастпарварон ба музаффарияти навбатӣ шарафёб гардиданду боз ба сабқатҳои дигари сатҳи байналхалқӣ
омодагӣ мегиранд. имрӯзҳо гӯштини ҷудо дар қаламрави кишвар рушд карда маҳсуб меёбад ва дар ин намуд теъдоди васеъи ҷавонон машқварзӣ мекунанду нозукиҳои онро меомӯзанд. аз ҷумла дар толори варзишии далеру низ дастпарварони мактаби варзишӣ рақами 6 захираҳои олимпии намуди гӯштин таҳти роҳбарии мураббии ҷавон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Саидмуроди Олим ва обу тоби бадан ва омӯзишу тамрин машғуланд. маҳфили ҷудо дар ин толор асосан дар ду гурӯҳ фаъолият мекунад ва наврасон вобаста ба сину сол ба онҳо шомил мебошанд. ҳар гурӯҳ ҳафтае 3 маротиба ба омӯзиш фаро гирифта мешавад. мо дар ин толор бо наврасони хурд ва наврасон машқу тамринҳо мегузаронем ва дар мусобиқаҳои маҳалла ба маҳалла, мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок мекунем бо ҳамроҳии шогирдон ва ҳар як кӯшишу талоше ки мо мекунем барои халқи худ ва барои парчами азиз ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои номи миллати худ тоҷик мо ҳаракат мекунем. имрӯзҳо мо машқу тамринро ба ин наврасон ва наврасони худ мегузаронем. фаъолона дар мусобиқаҳо иштирок мекунем. мураббӣ Саидмуроди Олим таи 5 соли охир шогирдонашро ба сабқатҳои бурунмарзӣ омода мекунад, яъне онҳо аллакай то ин муддат иштирокчӣ ва ғолибони сабқатҳои толориву ноҳиявӣ, шаҳрӣ, минтақавӣ ва ҷумҳуриявианд. акнун марҳила ба марҳила дастпарварони ин толор дар сабқатҳои берун аз кишвар маҳоратсанҷӣ карда музаффарият ба даст меоранд. дар моҳи июни соли 2022 дар қатори дигар ҷудочиёни навраси тоҷик аз ин толор 4 нафар дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон сурат гирифт иштирок карда бо 2 медали биринҷӣ ба ватан баргаштанд. туи 3 сол аст ки дар ин намуди варзиш машқварзӣ мекунам. мо дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Самарқанд иштирок варзидем ва дар онҷо 6 рақиб доштам. аввал ба рақиби якумам аз Ӯзбекистон баромада ӯро ба усули черезгоҳ шикаст додам ва ба рақиби дуюми худам боз аз давлати Ӯзбекистон буд. ӯро ба усули падхват шикаст додам ва ба рақиби сеюми худам аз боз давлати Ӯзбекистон буд. ӯро ба усули скаринӣ мағлуб кардам ва баъд аз рақиби ӯзбеки худам шикаст хӯрдам ва баромадан барои ҷои сеюм аз рақиби қазоки худро шикаст додам ва бо рақиби ӯзбеки худ барои ҷои сеюм мубориза кардам ва ӯро ҳам шикаст додам ва ҷои сеюм шудам. вақте ки мо дар ин мусобиқа иштирок мекунем, таҷрибаи мо ва ҷаҳонбинии мо хеле зиёд мешавад ва мо инро дар машқи худ истифода мебарем. ман дар мусобиқаи байни давлатҳо дар Ӯзбекистон иштирок кардам ва бо 4 ҳарифи худ қувваозмоӣ кардам ва ман дар қувваозмоии аввал бо ҳарифи ӯзбекистонӣ баромада ва ман ӯро ба 1-0 ғолиб шудам ва ҳарифи дуюм ман ҳам аз Ӯзбекистон буд ки ман ӯро ҳам ба усули ипон шикаст дода. ҳарифи сеюми ман аз Ӯзбекистон буд ки ман ба ӯ бо шидо бохтам ва ман барои ҷои сеюм гӯштин гирифта با حریف ازبکستانی هم او رو غالب شدم. من در این مسابقه در وزن 90 کیلو و جای سوم شدم و من کوشش میکنم که در مسابقه‌های میانبرده و جای‌های یکم و دوم سزاوار شوم. ба маҳфили варзишӣ ва ё омӯзишу тамрин наврасон бо шавқи зиёд меоянд ва мехоҳанд боз дар самти интихоб намудаашон ҳамчун ҷудочии касбӣ ба воя расанд. мураббӣ низ кӯшиш мекунад раванди омӯзиш пуршиддат, шавқовар ва дар сатҳи зарурӣ сурат гирад. бештар мураббӣ нозукиҳои ҷудоро ба наврасон омӯзонида талош мекунад ҳар машқи пешниҳодшуда аз ҷониби варзишгарон ба хубӣ қабул карда шавад, то натиҷаи варзишгариашон дар майдони сабқату матонат ва ҷасорат ҳадафрас гардад. дар гурӯҳи якачин асосан дорандагони медалу ифтихорнома ва камарбандҳои варзишӣ шомил
шомиланд. ба ибораи дигар, ширкатдорони сабқатҳои варзишии бурунмарзӣ бо мураббӣ соатҳои зиёд дар толор ба обу тоби бадан машғул мешаванд. ҳамакнун онҳо усулҳои касбии гӯштини ҷудоро меомӯзанд. гузашта аз ин иштирок дар сабқати байналхалқӣ ба мураббӣ ва шогирдонаш таҷрибаи нав додааст ва онҳо кӯшиш мекунанд камбудиҳои пешомадаро бартараф намуда усулҳои хоси ин намудро ба пуррагӣ аз худ кунанд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиёри худ намоед.